салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. духтарако бисёр хоҳиш карден ба хотири ғариб духтарако, ба хотири он шахсоне ки мисол бозор омада наметавонанд марҳамат боз назди апа ёбида омадагем навинкаҳошона навор карда шумода нишон метем. бозори Корвон тарафи Тиллобозор 13-ум дарвоза 8-ум қатор. бинен чӣ хе чизакои хушрӯ овардагиян, кардиган, курта ҳамаи чи. ина марҳамат чанд та ранг кардигани навинка хушрӯа. дар ҳақиқат ҳам қадишкатима шумода нишон чим духтаро биненда чӣ хе хушрӯай. аз ин куртаҳошам ҳаст, шумо метавонед комплект кунед. бибинед чӣ хе фасона. салом дӯстон, модарон ва хоҳарон, инак боз мо иқдоми нав гирифта розыгриши навбатии худро оғоз намудем. шумо мехоҳед иштирокчии ин розыгриши мо шавед, пас аввалин шуда дар командаи беҳтарини мо номнавис шуда аз молу маҳсулоти компания Фаберлик харидорӣ намоед ва инчунин обучениҳоро гӯш карда активно иҷро кунед ва шумо соҳиби яке аз ин тӯҳфаҳои беҳтарин ки аз қабили декҳои туркӣ, духовка, миксер ва ғайраҳо мешавед. обучениҳо бепул, регистратсия бепул аст ва танҳо дар хона нишаста дар командаи беҳтарини мо номнавис шуда барои хонаи худтон харидорӣ карда ва соҳиби тӯҳфа мешавед. мехоҳӣ? Пас дар WhatsApp навис. мо шуморо интизор. ина нархои ино чанд апа буда? бемех меша пӯшида духтаро. ина 44 то 58 размер ҳаста. ина хчон пӯшидагиян кирта кати бинен комплект кардагиян чӣ хе хушрӯ бромадагияй. аз амино аями ранго ҳамаш кирта ҳастай духтаро. ира бинен чӣ хе ангоркои фасон омадай. нархиш чанд сум буд ангоркора? духтарако ангорко 330 сомон бо арзон мешава. баъд духтаро апа ёбида оптовиам дора. ман рақамҳои телефоншонам мемонам, касе да оптови дар кора нависем. ира бинен ира бинен ҳама намуд кардиган меёбе ҷои апа ёбидада. ба духтаро аз 150 сомон сар карда дар анам ҷои апа ёбида кардиган ҳастай. дар давоми навор распродажои фасон аст. киткои нағза ман нишон метам. беҳтарин. раҳмат духтарако фаҳмидена. ба хотири шумо боз ҳам распродажои фасон кардагиян. марҳамат биёен бинен. мана саломат бошед. ира бинен дем 330 сомонай бо арзон меша духтаро. қарангои хушрӯ омадай. 330 сомон духтаро. мана аҷои ботан духтаро. рангошона бинен чӣ хе фасонан. ба ғавсан биненда. ҳоз материалш аз наздик нишон тиён. мана духтаро сабукакай гарм мегира. ина рангошон рангои фасони бад омадагияй духтарако. ҳамаи размеро ҳастай. ина биёен бо ай пеш бинен бо нахстар меша духтаро. ана ба духтаро анами кардигана бисёр хоҳиш карден. ира бинен чанд та ранга.
то 60 размер ҳастай духтаро. нархиш чандай? ина бинен чӣ хушрӯа. касе ки оптум мегира бо арзон мешава. ина марҳамат. ина духтаро касе да дар кӯрай биёен рангҳои беҳад фасон. духтарако анамин кардигане ки навистагӣ дора ку ҳарф дора материалаш тедияй ҳозир анамин палитои теди мо даштагай анамин кардигано материалаш тедияй ина бархидни вилвето и 280 сомон духтаро материалаш фарқ мекуна бархидни вилветай беҳад материали зурай баъд шумо духтаро гулша нигоҳ накунед баъзе ҳамо гулша нигоҳ мекунанд гумон мекунанд ки кардиган ҳамаш ҳамияй 150 сомона акция кардаги буданам хеле гулдор вай материалаш дигар хел буд духтаро и чанд сумай 280 сомонай бо арзон мешава мана обтобиам доранд ба ҳазур духтаракое ки обтум гирифтаниян марҳамат метавонен ки омада обтум гире метавонед апай обидада нависен обтумаш мода мефаҳмонанд одам бисёрай духтаро барои ҳавай бахшиш нороҳат набошен ира бинен баъд хубиш дар яй ки ҳама намуд размер аст мана ина марҳамат аҷоиб хушрӯ вай чандай бо расветка дора 300 сомонай 280 сомонда метиҳанд духтаро ина расветкаҳошон бинен мана ҳам капшондор ҳаст ҳам бекапшон ира бинед чӣ рангакои хушрӯ дорад духтаро бархидни вилвет духтаро мана бемехам мешава иш бекапшонай бинед касе ки бекапшон гуфта буд ҳаст мехост ҷудо карда мешава ба ҳазур духтарако метавонен ҷудо карда пӯшен ҳамин ранг мада беҳад маъқул шид бисёр ҳам ранги нозуки хушрӯ духтаро ира бинен аз пешам аҷоиб хушрӯчай мана як бори дигар такрор мекунам навори ҳозира аз бозори Корвон аз тарафи Тилобозор 13 дарвоза 8 қатор ҷои апаи обида пешниҳоди шумо шудагай ина бинен расветкаҳошона чӣ хел хушрӯанд 350 сомон ира бинен ранги палтояй капшонша бинен чӣ хел хушрӯай марҳамат духтарако чандта ранг дора мана чанд ранг диден марҳамат хаки дора диден коричневӣ доранд чандта ранги хушрӯ дорад аз и королевский велюр астай ҳозир нишон метиҳем духтаро бамбукуш 250 сомон королевский велюр 330 сомонай хулас дар давоми навор мебинен бо ина бинен и бамбуки 250 сомон инчунин духтаро дар рафти навор куртои 100 сомона кардигану халатои 150 сомонам нишон метиҳем касоне ки омада наёфта буданд марҳамат 300 сомонай бо арзон мешава чандта ранги хушрӯ двойкаяй
тарако ина бори нав инами ёра ҳамара акса кадагиян ҳози ай пакет канда ина бинен барои шумо 150 сомонӣ ина бинен чӣ хел хушрӯ 150 сомон халату кардиганои фасон ҳамаи ранго ҳаст духтаро ба ҳазор биёен мира бинен я мира нишончен айна иноям ҳаст духтаро ам гулша нишончен барои ина духтаро ана ин модель 150 сомонай ин материалш дигар хелай мана диден мана марҳамат диден духтарако 150 сомон ина 150 сомонӣ баъд киртои 100 сомона бо омад духтаро тамом шидагӣ будан ин 100 сомонаҳо ина бо омад касе мегира 100 сомон иҷа кирта гирен киртоҳо ҳамаш 100 сомон ана халат кардиган ино 150 сомон тамошобино ина диден чӣ тавре ки гуфтум ино бори астатка нестанд духтаро бори маникен нестанд ина бинен борои новинкаян ки аз пачка кушода мемонанд барои акция саломат бошен албатта ки дуо мекунанд духтаракое ки омада мегиранд бо нархи арзон ана баъдан духтаро ана ин намуд королевский велюр мана аз ин ҳозир ма шумода 250 сомон нишон додум бамбук буд мана диден намиёям ҳамаш нав омадан духтаро расветка оптовиам дорана паёбида барои духтаракое ки барои савдо мегирен итян диден 330 сомон дута модель дора як моделиш бинен гилиш дига хелай остинишда украшение дора анаиш боша дигар хелай фасонош мана беҳад ранги фасон 44 то 58 размер ҳастай аз 330 бо арзон меша мана духтарако фасони бад абаяву киртои двойка мана ҳамаи рангош 44 то 60 аз 44 то 60 омадагиай бинен ҳам кирта ҳам абая дорад мана чанд та ранги фасон ира бинен чӣ хел хушрӯванд рангша бинен аҷоибот аз ҳамин 180 буда ина бинен чӣ хел рангои хушрӯ талхабарг сафед сиё кабут вас беҳатам фасон мана кардиганое ки нишон додем ку духтаро и киртоошай метавонем ки киртоошам ха ҷудогона харида комплект кунед ҳозир ман ҳамаи рангоша нишон метам тона мана ҳозир ай пеш материалша нишончим баъд ман рангоша шумода нишончим мана 220 сомонда метиям марҳамат анаи бамбукишам хушрӯ 220 метиям аз и бамбукиам ҳозир расветкаи хушрӯ дорад мана 44 то 56 бамбук зурай духтаро чӣ хеле медонед бамбукира мешави ҳичи намешава инамино ҳамаш бамбукиян расветкои фасон қа размери калона киртои базови ҳозир рангоша нишон метам нархаш чанда 180 сомон духтаро ҳам капшон дора ҳам бекапшон мана материалш аҷоибот хушрӯ ина расветкоошон диден ҳам капшон дора ҳам бекапшон 180 сомон
беҳад нав духтаро. Иша бинен. Бана 200 сомонда мечам. Мана марҳамат духтарако. Кассе ки киртахарай пешапай обида биёен бо нархи арзон аз 100 сомон сар карда шумо кирта меёбен. Ё чандан? 230 бо арзон мешавад. Диден? То беҳад хушрӯ. Мана материалаш хушрӯ. Ана бинен инҷа дар чанд та бо новинкаҳоай. Духтаро дар ёдтон астай ман шумо даира 900 сомонаша нишон додам. Ман шумо дар 900 сомонаша нишон дода будам. Ҳозир бошад дар барашка омадай. 900 сомаш ин нусхаи ҳамон дубайскиёяд. Нархиш чанд даира? 350 бо 250 бо арзон меша духтаро. ин аз пеш ози ман як дақиқа ай пеш ман шумода нишон тиём. Мана ин ранги анамун ва ё 900 сом фақат ки дар барашкаи ай 44 то 58 ҳастай размер. қахшруан духтаро бо нархи дастрас 250 бо арзон меша. биёен духтаро бо ай пеш хитон бинед бо беҳтар мешава. Мана на двойкора диден духтаро двойко 180. Ана бад куртои туёна ино чанда? Инай қатора бинен ҳамаш украшониедор 180 сомони ҳамаш размер доранд. Мана ба ҳазур духтарако омада бо бинен. Духтаро бори дигар такрор мекунам распродажаҳошона тез нав мекунанд. Бинен барои ки тез тамом меша бо мебиёранд. Мана ина бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ баст мешавад. хайр духтарако саломат бошед то наворҳои оянда.